меҳмононро дар деҳаи дашти Қозӣ, марзи шаҳри Панҷакенту ноҳияи Айнӣ муовини аввали раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Мурод Шукрзода, аҳли илму адаб, рӯзноманигорону фаъолҷавонон, ҳунармандон гарму ҷӯшон истиқбол гирифтанд. баъдан ба хотири эҳтироми меҳмонон бо иқдоми раиси шаҳри Панҷакен муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ нишасти идона барпо шуд. боз он нигор омад, дидор тоза кардем. зангор баста буд дил, зангор тоза кардем. дар интизориаш ман будам, хумориаш ман, чашми хумор омад, хумор тоза кардем. дар нишасти идона ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон Афзалшор Шодиев хотири иштирокчиёнро бо сурудҳои дилчасп бар матни ашъори лоиқи зиндаёд шод сохтанд. раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода меҳмононро хайрамақдам намуда зикр кард ки бо иштироки фаъолона дар ҷашни 80-солагии устод Лоиқ ашхоси шеърдӯсту шоирпарвар ихлосу эҳтироми худро нисбати лоиқи зиндаёд нишон доданд. бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати бунёдкоронаву маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистони азизи мо гулгул шукуфта истодааст ва Панҷакенти азиз ки таърихи 5500 сола дорад дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ имрӯз як барои омодагӣ дар доираи таҷлили 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ид дорад. иде ки хурду бузург, иде ки ҳама нафароне ки мухлис ва ҳаводори аслии устод Лоиқ Шералӣ мебошанд, интизор буданд 80-солагии устод Лоиқ Шералӣ. ман ҳамаи шумо меҳмонони азизу гиромиқадро ба ин санаи мубораки таҷлили зодрӯзи устод Лоиқ Шералӣ табрик мегӯям. пас аз нишасти идона дар тарабхонаи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ меҳмононро сокинони деҳаи Мазори Шариф хушпазироӣ карданд. раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии ҳайати олимон, адибон, рӯзноманигорон, рассомону ҷавонон дар пояи пайкараи устод Лоиқ Шералӣ гулчанбарҳо ва дастагулҳои тару тоза гузоштанд. ман дар дили дӯстон баҳор овардам. ман дар дили ошиқон хумор овардам. аз гумшудагони ишқ дар дашти фироқ пайғому дуруду ёдгор овардам. 20 май ба зодрӯзи шоири халқии Тоҷикистон, лауреати мукофоти давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ Лоиқ Шералӣ 80 сол пур мешавад. дар ҳақиқат дар ин фасли баҳори гулбадомон бо ташрифи меҳмонон бар дили мардуми сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен боз баҳор омад. баҳори пуршукӯҳ дилҳоро фараҳ бахшид. Лоиқ Шералӣ зодаи деҳаи Мазори Шариф аст ва беҳтарин шеърҳои худро ӯ барои модараш, пораи дилаш ва зодгоҳи азизаш Мазори Шариф бахшидааст ва ҳоло мо дар деҳаи Мазори Шариф қарор дорем. гузоришро аз ин ҷо пешкаши шумо менамоем. сипас меҳмонон бо намоишҳои мардумӣ шинос шуданд. ин ҷо раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода меҳмонон ва иштирокчиёни ин чорабиниро хайрамақдам гуфт. баргузории чорабиниҳои бузургдошти 80-солагии устод Лоиқ Шералӣ дар заминаи сиёсати фарҳангпарварона ва дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида баёнгари таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат ба шахсиятҳои фарҳангӣ ва хизматнишондода адабиёту фарҳанги оламшумули тоҷик гувоҳӣ медиҳад.
гузашта аз ин имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят тибқи нақша чорабиниҳои тасдиқнамудаи раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода чорабиниҳои мухталифи фарҳангӣ вобаста ба бузургдошти устод Лоиқ Шералӣ идома дорад. дар шаҳри Панҷакент бузургдошти 80-солагии Лоиқ Шералиро аз деҳаи Мазори Шариф оғоз кардани мо бесабаб нест. ҳайати меҳмонони ҷашни шоир имрӯз бо роҳе аз пойтахти мамлакат ва шаҳри Хуҷанд ба зодгоҳи ӯ омаданд, ки аз он ҳар вақт лоиқи ғазалнавису ғазалхон барои аёдати модари бузургвораш меомад. ин ҳамон деҳаест ки устод Лоиқро дар домани покаш парвариш карда буд ва шоир дар чандин шеъри худ аз он бо ситоиш ва шукру сипос ёд мекунад. баъдан барномаи калони адабию фарҳангӣ намоиш дода шуд. шогирдони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Мазори Шариф бо қироати шеърҳо, пешкаш кардани саҳнаҳо, рақсу сурудҳо чорабиниро бошукӯҳ гардониданд. ҳамзамон меҳмонону иштирокчиёни чорабинӣ аз хонамузеи устод Лоиқ Шералӣ дидан намуда андешаву хотироти хешро дар бораи бузургдошти устоди зиндаёд баён карданд. ҳақиқатан дар соли 1991 ҳангоме ки устод Лоиқ дар вохӯрӣ бо толибагони рақами 15 шоқи зеробод вохӯрӣ бо толибаҳо буд. омадан баъд ҳамон вақт ҳам кушодашавии кӯприки пур буд, кӯприки байни зерободу дардар. ман ҳамон вақт рости гап синфи 3 мехондам. дарак бача будам. баъд суруди оҳанги студаташа шоди ту дигар ба пешвозам, ман ҳамон вақт ту дигар ба пешвозам дами дар намебароӣ. вақти болаъни кӯдакона мехондам, устод Лоиқ дида кардам. баъд омадан саъат шуда ман ба тӯҳфа кардам устод Лоиқ. худо хоҳад иншоаллоҳ ту душанбе шарк биёӣ, кабошал бачаам биёӣ, ман дастгирӣ мекунам. набинед ки хай тақдиру насиб набудааст. худованд манзили охирати устод шод бошад, ахволашон обод бошад. ман дар ду балки се ифтихор дорам. якум ифтихорам ҳам ки ман дар ин сарзамини бостонии 6500 солаи ана Панҷакент ба дунё омадам, зиндагӣ кардам ва бо ин ифтихор мекунам. шаҳре ки аввалин саразм, аввалин шаҳри Авроосиё аст, шаҳре ки қадимтарин шаҳр аст. ин ифтихори мо аст, яъне ки мардуми ин сарзамин қадимитаринанд ва на танҳо қадимитарин, балки дорои фарҳанги бузургу маърифату фазилати бузург буданд. дуюм ин ки ман ифтихор мекунам ки дар деҳаи Панҷуруд дар золгоҳи одаму шуъаро Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ба дунё омадам. сеюм ифтихори ман ин аст ки ман шогирди аввалину ростини устод Лоиқ ҳастам. манам бо ҳамин се ифтихор ман зиндагӣ дорам ва имрӯз дар деҳаи Мазори Шариф, ин деҳае ки устод Лоиқ гуфтанд ки дар канори чашмаи баҳри Дамонам зоданд, дар деҳи хурде барои 100 ҷаҳонам зоданд. ва воқеан имрӯз суханҳои тамоми суханҳое ки устод гуфтаган мебинед ки дар зиндагӣ амалӣ шудаган, мебинед ки оқибат рост шуданд, рост баромаданд. ва аз ҷумла ҳамин сухан ҳам манам дар як шеърам гуфта будам ки фарзанди падар будӣ, фарзанди замон гаштӣ, боз мегӯям ки фарзанди Мазори Шариф будӣ, фарзанди тамоми ҷаҳон гаштӣ. ман аз диёри шумоям, ман аз диёри шумо, ман аз канори шумоям, ман аз канори шумо. агар накӯям агар бад ҳамин маро доред, ки ёдгори шумоям, ки ёдгори шумо. ҳамин тавр ҳамдеҳагони устоди зиндаёд Лоиқ Шералӣ чорабинии адабии фарҳангиро ба ифтихори 80-солагиаш хеле хотирмон гузарониданд.